Сайдулло Бобоев 70 сола дар маркази минтақаваи хизматрасонаи иҷтимоӣ ва пиронсолони Майёбон дар шаҳри Хужанд истиқомат мекунад. ӯ ғолиби озмуни Фуруғи Субҳи Доноӣ дар давраи шаҳрӣ буда соҳиби ҷойи дуюм ва 1000 сомонии мукофот пулӣ гардидааст. вақти шаб мехонам китоб ҳав русия ҳав тоҷики мехонам ҷавоб гитя ҳавинҷо ҳавон овнаги вақт ба аҳонҷа китоб овардам дута китоб овардам ҳавсаба нависанда солеамчо ба китоб тақдим кардам библиотека тақдим. ғолиб омадани Сайдулло Бобоев 70 сола дар ин озмун шаҳодат аз китобхон будани миллати тоҷик медиҳад. ӯ ба синну солаш нигоҳ накарда ба хондани китоб машғул аст. аз лаҳзаҳои ба хонаи пиронсолон омаданаш то ба имрӯз қаҳрамони гузоришмо тақрибан 1000 китоб мутолиа кардааст. дар хонаи пиронсолони шаҳри Хужанд китобхона ташкил шуда амал мекунад. ҳама рӯза бошандагони ин марказ ба китобхона даромада китобҳои мувофиқ ба табу завқашонро дарёфт намуда мутолиа менамоянд. Назира Набиева, корманди иҷтимоии хонаи пиронсолон, зимни суҳбат гуфт ки дар китобхонаи марказ зиёда аз 2000 китобҳои тоҷикиву русӣ мавҷуд мебошад. маркази минтақаваи хизматрасонаи иҷтимоӣ ба пиронсолони Майёбон ҳамчунин бо китобхонаҳои шаҳр ҳамкориҳои зич дорад. боз дигар хел китобҳоро дархост мекунанд, оварда дастрас мекунанд. аз китобхонаи тошоҷи силипӣ ки дархост мекунанд, оварда ман дар вақташ мерасонам. чун ҳам педагог барои инҳо ман масъулияти худро гузошта истодам. ҳама рӯза кори карда истодам бошад. давраи вилоятии озмуни Фуруғи Субҳи Доноӣ китоб аз чанд рӯз қабл ҷамъбаст гардид, аммо қаҳрамони гузориши мо Сайдулло Бобоев дар он ширкат наварзид. сабаби иштирок накарданашро дар озмун қаҳрамони гузориши мо ба вазъи имрӯзаи пандемия рабт дод. Сайдулло Бобоев ният дорад соли оянда дар озмуни Фуруғи Субҳи Доноӣ китобаст ширкат варзида то ба даври ҷумҳуриявӣ барояд. гузориши Саид Мухтори Саиданавар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.